омадед ба шаҳри Васгирд ё Вашгирд. Инавбаъд мо тасмим гирифтем ки ба ин кӯҳандиёр ташриф биёрему шуморо ошно сохта бошем бо кору пайкори ин мардум, ҳамзамон ҷойҳои таърихии ин сарзамину ҳунарҳои мардумиаш. ворид шудан пас аз дарвозаи ноҳияи Файзобод шуморо аввалин шуда шамоли ҷонбахшу рӯҳафзои ин кӯҳандиёр истиқбол мегирад. боди Файзобод чун дар пуштагардон мешавад, косаҳои чашмҳоям чапагардон мешавад. бале, воқеан ҳамчунин бодеро дар худ доро аст ин гӯшаи меҳан. ман атрофи накати боди Файзобод борҳо шунида будам, вале гумон намекардам ки он ба таври ҳамешагӣ вазон асту рӯҳбахш. ҳамин буда ки нахуст чизе ки дар ноҳияи Файзобод мо ба он дучор омадем, ин бод буду табиати сарсабзу хӯрами он. ҷое шунида будам ки мардумони ин гӯшаи диёрро зодагони диёри бод низ меноманд ва ин андеша дурустам будааст. ана ин маркази ноҳияи Файзобод мебошад. Файзобод яке аз ноҳияҳои тобеи ҷумҳурии Тоҷикистон буда 50 километр шарқтар аз шаҳри Душанбе ҷой гирифтааст. маркази маъмурияш шаҳраки Файзобод мебошад. ҳудуди ноҳия дар ҳавзаи болооби дарёи Элок ва соҳили рости дарёи Вахшообанбори Норак бо сарзамини 874 километри квадратӣ дар водии Рашт ҷойгир шудааст. ноҳияи Файзобод таърихи бою рангин дорад ва табиати зебо, касбу ҳунарҳои мардумӣ ва ёдгориҳои таърихии он дар бисёр сарчашмаҳои илмӣ аз ҷониби сайёҳону таърихнигорон ба некӣ ёд шудааст. дар домани ин кӯҳандиёр манзараҳои зебову камназир зиёд буда як минтақаи хуби сайёҳӣ дар Тоҷикистон маҳсуб мешавад. ёдгориҳои таърихии ноҳия мақбараи Ҳотами Асам, шаҳри қадимаи Вашгирд, Доробқалъа ва дигар ҷойҳои таърихии он метавонад таваҷҷӯҳи дилхоҳ меҳмон ва сайёҳони хориҷиро ба худ ҷалб созад. мо дар оғози барнома ноҳияи Файзободро ҳамчун шаҳри Вашгирди қадим муаррифӣ намудем. аз ҳамин хотир ҳоло аз таърихи дури ин шаҳр қисса хоҳем кард. дар маркази ноҳияи Файзобод қаламрави деҳаҳои имрӯзаи Саричашма ва Ҷонварсӯз воқеъ мебошад. дар китоби алома бобоҷон ғафуров тоҷикон омадааст ки шаҳри Вашгирд дар баробари шаҳрҳои Шумон, Кумер ва Аҳурун як шаҳри ободоне будааст ва ҳамзамон сиёсати мустақили худро низ доштааст. ва бояд бигӯем ки ин тепае ки шояд таърихи бою рангини тоҷикон дар он нуҳуфта бошад, аз ҷониби археологон ба таври бояду шояд пажӯҳишҳои илмӣ бурда нашудааст. ва шоядам ки мутахассисон биёянду ин тепае ки дар он таърихи рангини тоҷикон маҳфуз аст, пажӯҳишҳои дақиқан илмӣ бибаранд ва саҳифаҳои бозам пурҷилои таърихи тоҷиконро ошкор созанд. нахуст дар ин шаҳри қадимаи тоҷикон соли 2004 кофтуковҳои бостоншиносӣ анҷом дода шудааст. бостоншиносон зимни ин ковишҳо ба хулосае омаданд ки зери талутепаҳои Вашгирди қадим ашёи зиёде маҳфузанд ки кашфи он таърихи кишварамонро бо санадҳои нав ғанӣ хоҳад кард. ҳамзамон зимни ин пажӯҳишҳо муқаррар гардидааст ки Вашгирди қадим аз ду қалъа, қалъаи Сангин ва қалъаи Фотим
бинандагони азиз, мо барномаи имрӯзаи дар оинаи таърихро бо мисраъҳои хело ҳам зебои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба анҷом хоҳем расонид, ки чунин гуфта буданд: таърих оинаест, ки мо дар он воқеати гузаштагонамонро дар масири таърих бо ҳама шаҳомат ва хорию зориаш дида ба ҳусну қубҳи фаъолияти корбарии ӯ сарфаҳм рафта, ба ин восита қадаме ба сӯи хештаншиносӣ ва худогоҳӣ ниҳода, бо дидаи ибрат дурнамои кишвару мардуми худро муайян карда метавонем.